салому дуруди бепоён ба якояки шумо ҳамдиёрони азизу арҷуманд. марде ки дар як минтақаи дурдаст зиндагӣ мекард ва як хар дошт ва тавассути он хар корҳояшро анҷом медод. аз як макон ба макони дигар лавозимоташро мебурд, ҳамин гуна рӯзгорашро пеш мебурд. пас аз солҳои зиёд он хар хеле лоғар шуд, хеле солхӯрда шуд ва дигар аз ӯҳдаи кор кардан намебаромад ва мард наметавонист ки корҳояшро анҷом диҳад. тасмим гирифт ки харро бифурӯшад ва бар ивази он маблағ ягон хари дигар бихарад. Валекин хар вазъияташ хеле нохуб буд, лоғар буд, маълум буд ки пир аст, аз ӯҳдаи кор намебарояд ва мард ҳам дар ҳайрат буд ки чӣ гуна онро бифурӯшад. ба ҳар ҳол ӯ тасмим гирифт ки харро ба бозор бибарад. мард харро ба бозор бурд ва мунтазир буд то шояд нафаре пайдо мешавад. нахост аз он бозор ҳокими он маҳал гузар мекунад ва вақте ки чашмаш ба он хар меафтад мепурсад ин хар чӣ қадар арзиш дорад. мард бошад дар посух мегӯяд 100,000 дирҳам ё 100,000 динор. ба ҳар ҳол ба он маблағе ки мутааллиқ ба он давр буд, дирҳам ё динор, ҳамин гуна баҳогузорӣ мекунад харро. шоҳ бошад дар ҳайрат мешавад, мегӯяд эй мард, ту шарм надорӣ, инсоф надорӣ, хари ба ин гуна лоғарӣ, ба ин гуна нотавониро ба ин қимати зиёд мефурӯшӣ. мард бошад мегӯяд шоҳам, ин хари оддӣ нест, балки аз инам зиёдтар арзиш дорад. шоҳ мегӯяд чӣ гуна арзиш дорад? мард бошад дар ҷавоб мегӯяд вақте ки шумо ба ин хар савор мешавед, ба назаратон Маккаву Мадина намудор мешавад. шоҳ бошад мегӯяд гӯш кун, ман таҷриба мекунам, мо таҷриба мекунем ин чизро. агар дуруст баромад аз он гуфтаи зиёдат мо ба ту маблағ медиҳем, валекин агар хато баромад мо дар ҳамин ҷо туро ба қатл мерасонем. мард бошад розӣ мешавад ва шоҳ бошад вазирашро супориш медиҳад ки таҷриба кунад бубинад. ҳангоме ки вазир ба хар савор мешуд, мард мегӯяд шоҳам, валекин як чиз ҳаст, дар назари инсонҳои гунаҳгор вақте ки ба ин хар менишинанд, Маккаву Мадина намудор намешавад. ва вақте ки вазир ба хар савор мешаваду мебинад чизе нест ва ба худ меандешад, агар ман ҳозир ин гуна бигӯям, дар назди шоҳ ва дар назди мардум гунаҳгор буданам ошкор мешавад. ва шурӯъ мекунад, о худои ман, ин чӣ гуна манзараи зебо, бале ман мебинам, дуруст мегӯяд ин мард, ман ҳатто фаротар аз он чизҳое ки он мард мегӯяд мебинам, бале ин тараф Макка аст, он тараф Мадина аст, ман ҳамаашро мебинам. ва ҳамин гуна ӯ ба суханпардозӣ шурӯъ мекунад ва шоҳ бошад дар ҳайрат мешавад ва ба вазир мегӯяд ки аз хар поён шавад ва худи ӯ савор мешавад. вақте ки шоҳ низ мебинад ки чизе нест, вале агар бигӯяд дар назди мардум, дар назди ҳозирин, чун мардуми зиёде ҳам ҷамъ шуда буданд, обрӯяш мерезад ва ҳама гунаҳгор будани ӯро дарк мекунанд, мефаҳманд. ӯ ҳам ҳамин гуна ба суханпардозӣ шурӯъ мекунад ва мегӯяд ба фикрам ин вазир ками гуноҳ дошт, ман на танҳо Маккаву Мадина, балки ҷаннатро мебинам, ин чӣ хари мӯъҷизанок аст. ва ӯ низ ҳамин гуна суханҳоро ба забон меорад. вақте ки шоҳ аз хар поён мешавад, мардум ҳамин гуна ҳуҷум мекунанд ба хар. яке думашро мебусид, яке гӯшашро мебусид, яке ба ӯ даст мезад ва ҳамин гуна дар натиҷаи кашокаши мардум хари бечора ба ҳалокат мерасад ва харро дар он ҷо дафн мекунанд ва он макони дафни ӯ ба мазор табдил меёбад. ҳама меомаданд дар он ҷо назру ниёз мекарданд ва онро бузург медоштанд.